салому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри навбати барномаи иттилооту ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар доираи тадбирҳои ободонӣ ва бунёдкории пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мувофиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе садҳо иншооти маишиву хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуда, айни замон сохтмони биноҳои баландошиёна ва дигар иншооти таъиноти гуногун бо истифода аз унсурҳои миллӣ идома дорад. Гузориши Бобокалон Амирзода ва Баҳодури Қурбон. давоми чанд соли охир барои иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳукуми давлати шаҳри Душанбе корҳои ободониву созандагиро вусъат бахшиданд, ки дар як муҳлати кӯтоҳ пойтахти мамлакат боз ҳам ободу зебо гардид. имрӯзҳо дар пойтахт раванди бунёдкориҳо дар сатҳи баланд идома дорад. дар доираи нақшаи генералӣ то ба имрӯз як қатор корҳои назаррас ба сомон расонида шудааст. ба хотири мутобиқ сохтани намои берунии биноҳои маъмурӣ, истиқоматӣ ва дигар иншооти ҳаёта муҳим ва чароғон намудани онҳо ба таври муосир дар шаҳри Душанбе дар ин самт то имрӯз як қатор корҳо анҷом дода шуданд. чунин бинои замонавӣ дар кӯчаи айнӣ бо марказҳои савдову хизматрасонӣ сохта шудааст, ки дар биноҳо нақшу нигори миллӣ пурра истифода бурда шудааст. гуфта мешавад, дар баробари иҷрои саривақтии корҳо ба сифати сохтмон ва ҷавобгоҳ гардонидани иншоот ба меъёрҳои муосири меъморӣ диққати махсус зоҳир карда мешавад. дар шаҳри Душанбе раванди корҳои сохтмонӣ дар кӯчаву хиёбонҳо бомаром идома дошта, дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе лоиҳаҳои муфассали ба нақшагирии маҳаллҳои шаҳри Душанбе, бунёди биноҳои истиқоматӣ, маъмурӣ, истеҳсолӣ ва дигар корхонаҳое ки имрӯз зарур аст бунёд шуда истоданд. дар кӯчаҳои асосии протоколӣ сохтмони биноҳои баландошона бо ҷойгиронии марказҳои савдову хизматрасонӣ дар канори роҳ ба нақша гирифта шуда, ҳамзамон ободонии назди биноҳо, шафати кӯчаҳо бо бунёду ободонии гулгашту ва мавзеъҳои истиҷои воситаҳои нақлиёт ва ҳамзамон дар зери биноҳо ҷойгиронии таваққуфгоҳҳо барои воситаҳои нақлиёт ба нақша гирифта шуда истодааст. ҳамзамон дар кӯчаҳои асосӣ канори хиёбонҳо сохтмони пиёдароҳҳо аз сангҳои хоро, гузоштани чароғҳои равшанидиҳӣ канори роҳ ва ҳамзамон рангу бори биноҳо, инчунин дар намоҳои бино ба нақша гирифтани шаклҳои меъмории хоси миллӣ ба чашм мерасад. имрӯз ҷиҳати боз ҳам зебову диққатҷалбкунанда намудани кӯчаи хиёбон тамоми имконатҳо истифода мегардад. дар баробари бунёд ва таъмиру тармими биноҳои таъиноташон гуногун ба намои зоҳирии бино аҳамияти махсус дода шуда, ороиши онҳо бо истифода аз унсурҳои миллӣ сурат мегирад. ҳадаф аз роҳандозии нақшаи генералии шаҳри Душанбе, ки вазифаҳои асосии он ду марҳила, марҳилаи якум то соли 2025 ва марҳилаи татбиқшавӣ то соли 2040-ро дар бар мегирад. албатта муҳайё сохтани шароити беҳтари зиндагӣ ба мардум ва мутобиқ сохтани пойтахт ба талаботи замон аст. дар давоми 2.5 сол комплекси истиқоматии Platinum Plaza корҳои сохтмонӣ дар авҷу хуруҷ давом дорад. ба ғайр аз 15 бинои истиқоматӣ ки инҷа сохта шуда истодааст ва тайёрии он зиёда аз 90% мебошад. ҳозир мактаб ва боғчаи кӯдакон низ давом дорад. иҷроиши корҳо дар мактаб ҳозир хусусан дита 30%-ро ташкил медиҳад. боғчаи томактабӣ низ корҳо аз таҳкурсӣ сар шуда ҳозир ба наздики корҳои таҳкурсию деволу дигар намуди корҳо низ давом медиҳад. чунин тадбирандешиҳо дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон танҳо бо мақсади бозам ободу зебо гардидани пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ва мутобиқ намудани тамоми инфраструктураи он бо шаҳрҳои бемисли кишварҳои тараққикарда амалӣ карда мешавад. Бобокалон Амирзода, Баҳодури Қурбон, мақсади мақсад ахбор. дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми 3 соли охир зиёда аз 1000 иншоот сохта ва таъмиру барқарор карда шуд. айни замон сохтмони беш аз 100 иншооти дигар идома дорад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон.
баъди ворид гардидани ҷумҳурии тоҷикистон ба марҳилаи рушди устувор дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар 3 даҳсолаи охир бо дастгирии давлату ҳукумати мамлакат ба корҳои неки созандагиву бунёдкорӣ, сохтмони иншооти таъйиноти гуногун ва ҳадафҳои неки ҳукумати мамлакат ноил гардида, сокинони сарбаланди вилоят дар фазои орому осудаи мамлакат зиндагии шоиста доранд. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон сохтмону таъмири 910 иншоот пешбинӣ гардида, то ба имрӯз зиёда аз 1000 иншоот ба маблағи беш аз 900 миллион сомонӣ, аз ҷумла дар шаҳри Хоруғ 93 адад, ноҳияи Дарвоз 102 адад, Ванҷ 95, Рӯшон 160 адад, Шуғнон 129 иншоот, Рошқала 177 адад, ноҳияи Ишкошим 63 адад ва ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 186 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуда, сохтмони 100 иншооти дигар идома дорад. ҷиҳати ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи чорабиниҳо тасдиқ гардида як қатор дар асоси он як қатор корҳо ба анҷом расонда шуданд. Аз 1003 иншооти сохташуда дар умум 68 адад иншоот и корхона ва коргоҳии саноатӣ, 46 адад иншоотҳои соҳаи тандурустӣ, 67 адад иншоотҳои соҳаи маориф, 63 майдончаҳои варзишӣ, 23 иншооти истироҳатию фарҳангӣ, 266 адад иншооти хизматрасонии маишӣ, 6 бинои истиқоматӣ, 36 бинои маъмурӣ ва 305 адад дигар намуди иншоотҳо ташкил медиҳад. Дар давоми 3 соли сохтмон дар вилоят 1176 ҷойи нави корӣ таъсис дода шуд. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар қиёс ба дигар вилоятҳо дар 3 даҳсолаи охир ба таври шинохтанашаванда рушд ёфта, дар ин самт иқдомҳои нек аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯй даст гирифта шудааст. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки давоми соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон иншооти муосир барои рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа бунёд гардида, ба ин васила ин минтақаи мамлакат ҳамчун макони рушдёфта эътироф гардидааст. танҳо дар муддати 3 соли охир дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз 910 иншооти аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта тибқи нақша 743 иншоот бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ, аз он ҷумла донишгоҳҳои сатҳи байналмилалӣ, муассисаҳои муосири таълимӣ, беморхонаву марказҳои савдо, тарабхонаву қасрҳои муосири варзишиву фарҳангӣ ва чандин инфрасохтори ҳаётан муҳим бунёд гардида, айни замон низ тағйиротҳои ҷиддӣ мушоҳида мегардад. сокинони вилоят ин тағйиротҳои ҷиддиро мушоҳида намуда ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шахсан пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди ҳамаҷонибаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон давоми 3 даҳсолаи охир миннатдории самимӣ баён менамоянд. имсол сарвари давлат паёми хешро аз ободкориву созандагӣ ва аз сохтмонҳову иншоотҳое ки зеби тамоми шаҳру деҳоти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ҳарф заданд. сарвари давлат худашон қайд намуданд, ки дар зарфи 3 соли охир дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, яъне 25 000 иншоотҳо сохта ба истифода дода шуданд ва чун вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ноҳияи Дарвоз сар карда то ноҳияи Мурғоб, яъне қариб 1000 иншоот яъне кушоданд ва асосан дар шаҳри Хоруғ яке аз калонтарин иншоот яъне бинои театри вилоятӣ, яъне сохтмони мактаби рақами 5, сохтмони қасри ҷавонон, сохтмони беҳтарин яъне табобатхонаи марказии шаҳри Хоруғ ба сохта ба истифода дода шуданд. дар ноҳияи Дарвоз имсол қариб 50 иншоот яъне ба истифода дода шуда буд ва тамоми мардуми вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон яъне дар тамоми иншоотҳо кору фаъолият менамуданд. ин барои беҳбудии тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва зиндагии шоистаи мардуми вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мебошад. бо дастгириҳои ҳамешагии роҳбарияти олии мамлакат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, айни замон низ корҳои созандагӣ дар 100 иншооти бунёдӣ идомаи тоза касб намуда, ба ин васила барқарорсозии роҳу пулҳои мошингузар, аз навсозии муассисаҳои томактабиву таҳсилоти умумӣ, майдончаҳои варзишӣ, китобхонаву марказҳои савдо ва дигар иншооти аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта дар нақша гирифта шудааст, ки дар ояндаи наздик бунёд хоҳанд гардид. 98% нерӯи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз манбаъҳои барқароршавандаи энергия, яъне бо истифода аз нерӯи об истеҳсол мегардад.
тоҷикистон аз рӯи фоизи истеҳсоли энергияи сабз шашум кишвари пешсафи сайёра мебошад. аз ҷумла дар ноҳияҳои водии рашт 6 нерӯгоҳи барқи обӣ фаъолият дошта, дар солҳои наздик бунёди 36 нерӯгоҳи хурди барқӣ пешбинӣ шудааст. гузориши Идигули Маҳмуд аз водии рашт. тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ яке аз кишварҳои татбиқкунандаи иқтисодиёти сабз маҳсуб ёфта, аз лиҳози истифодаи манбаъҳои таҷдидшавандаи энергия дар қатори 6 мамлакати пешсафи сайёра қарор дорад. зеро 98% барқ асосан тавассути нерӯгоҳҳои обӣ истеҳсол мешаванд. ин аст ки давоми солҳои 1998-2013 дар ноҳияҳои минтақаи рашт ва ноҳияи сангвор бо истифода аз маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар шарикони сармоягузор 21 адад нерӯгоҳҳои барқии обии хурд бунёд шуданд то таъминоти аҳолии кӯҳистон ва корхонаҳои фаъолияткунанда бо нерӯи барқ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. сохтмони нерӯгоҳи барқии обӣ аз мавҷуд будани захираҳои об сарчашма гирифта шурӯъ аз соли 1998 корҳои сохтмонӣ оғоз гардида марҳила ба марҳила аз ҳисоби маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар барномаҳои соҳавӣ нерӯгоҳҳои гуногун иқтидори санги кар шашволон, фатҳобод, питовкул-1, питовкул-2 дар ноҳияҳои рашт, нуробод, тоҷикобод ва лахш бунёд шуданд. дар баробари ин аз рӯи барномаҳои пешбинишудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар сарчашмаҳои сармоягузорӣ дар ноҳияҳои кӯҳистон шумораи нерӯгоҳҳои бунёдшаванда дар солҳои наздик ба 57 адад расонида мешавад, зеро барои сохтмони нерӯгоҳҳои хурди барқӣ манбаи об ба қадри кофӣ мавҷуд мебошад. танҳо давоми солҳои 2008 то 2013 бо истифода аз манбаъҳои мавҷуда иқтидори нерӯгоҳҳои барқии обӣ бунёдшуда беш аз 5 мегаваттро ташкил намуд. бунёди 21 адад нерӯгоҳҳои барқии обӣ дар ноҳияҳои минтақаи рашт аз ҷумлаи дастовардҳои истиқлоли энергетикии кишвари азизамон ба шумор рафта, саҳми ин манбаъҳои нурофарин дар таъмини аҳолии деҳот ва дигар муассисаҳои таълимиву тандурустӣ бо нерӯи барқ хеле ҳам назаррас мебошад. истеъмолкунандагону сокинони ноҳияҳои минтақаи раштро низ зарур аст то барои кам кардани талафоти барқ ва истифодаи сарфакорона аз технологияҳои каммасраф истифода намоянд, зеро иҷрои ин амал ба манфиати иқтисодии ҳар як хонавода мебошад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз минтақаи рашт. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар раванди ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ як қатор барномаҳоро қабул ва амал намуд. барои рушди соҳа дар ин давра аз ҳамаи манбаъҳои маблағгузории давлатӣ беш аз 18 миллиард сомонӣ, аз ҷумла дар доираи татбиқи 29 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ 9,4 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. дастгириҳои давлатӣ ва имтиёзҳои пешниҳодшуда боиси рушди соҳаҳои боғу токпарварӣ, чорводориву паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбурпарварӣ гардидааст. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Далери Бозор. парварӣ дар даҳсолаи охир яке аз соҳаҳои рушдкунандаи мамлакат дониста шуда, он соҳаи самаранок ва сермаҳсули кишоварзӣ буда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ки ҳадафи стратегии ҳукумат мебошад, нақши калидӣ дорад. бо пешниҳоди зиёди имтиёзҳои андозию гумрукӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар давоми 20 соли охир шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ аз 21 ба 200 адад расонида шуда, истеҳсоли гӯшти парранда 9 баробар зиёд гардида, воридоти гӯшти парранда бошад аз 65 000 тоннаи соли 2014 то ба 3 000 тонна дар соли 2021 кам гардида, аз рӯи ҳаҷм беш аз 21 баробар коҳиш ёфтааст. дар паёми навбатӣ президенти мамлакат ба маҷлиси олӣ қайд гардид ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар ҳамаи соҳаҳои хоҷаи халқ як муваффақиятҳо, дастовардҳои назаррас ба даст омада шудааст. аз он ҷумла дар соҳаи кишоварзӣ, махсусан дар соҳаи паррандапарварӣ бо иқдоми нек ва хиратмандони президенти мамлакат соли 2017 дар паёми худ президенти мамлакат
سوی پرنده پروری را در استحصال مواد غذایی یک از سمت‌های افضلیت‌ناک حسابیده ساحه را از پرداخت و اندازهای اساسی آزاد کردم و این اقدام نیک متخصصان، خواجگی داران، عالمان را روح بلند نمود، صاحب کاران را به این ساحه جلب نمود و یک تکان جدی در رشد ساحه به عمل آمد. مورد ذکر است که طبق دستور سپارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از 1 ینوار سال 2018 پرنده پروران جمهوری از تمام انداز و باج گمرکی آزاد گردیدند که آن یکی از زمینه‌های پیشروی در ساحه پرنده پروری میباشد. دستگیری دولتی توسط پیشنهاد امتیاز و سبوکی‌های تعرفی و اندازه نسبت به واردات تکنولوژی و تجهیزات و مواد برای تامینات ساحه پرنده پروری، مال‌های بی‌واسطه برای احتیاجات خود کارخانه‌های پرنده پروری و کارخانه‌های استحصال کننده خوراک آمیخته پرنده و چاروا، تطبیق باج صفری نسبت به واردات چاروای مالی و ذاتی و پرنده با جلب سرمایه‌گذاری بیشتر مساعدت نموده. در این زمینه استحصالات رقابت‌پذیر و صادرات افزایش یافته، سطح درآمدناکی خواجگی‌های کشاورزی بلند گردیده ایستاده است. اولها تا 50-60 هزار تن گوشت پرنده وارد میشد. از قریب تمام مملکت‌های دنیا می آوردن و اون گوشت‌ها مهلت‌های زیاد در یخدان‌ها نگاه داشته میشد و صفت آنها پس می‌گردید و مردم البته همچون گوشت قبول می‌کردند، لیکن فایده آن ثمره بخشی آن پست بود. امروز ما با مردم ما تخم پرهیزی میگویم در دوام 5 روز ما دسترس کرده ایستادیم. گوشت رو به یخ کنوندن در حالت طبیعی قریب ما دسترس کرده ایستادیم که این برای سالمی ملت بسیار ماهیت کلان دارد. از خارج اصلا پای مرغ وارد میشد. گوشت صفت کنده سینه پرنده را خودشون استعمال میکردن، پا نسبتا از صفتش پستر بود ما میفرستوندن. برای همین ما شکرانه میکنیم که امروز با دستگیری حکومت پرزیدنت مملکت ما به این روزها رسیدیم. با توصیه طبیبان گوشت پرنده پرهیزی بوده، آن را حتی آدمان بیماری‌های فشار خون، دیابت قند و دیگر بیماری‌ها نیز استعمال کرده می‌توانند. اینچنین گوشت مرغ برای آدمان گرفتار بیماری‌های دل، روده و کمخونی مفید میباشد. یکی از محصولات مورد نیاز مردم این تخم پرنده میباشد که توسط رشد ساحه پرنده پروری به دست میآید و آن بهترین غذای فایده‌آور برای انسان به شمار می‌رود. در ترکیب تخم همه مواد غذایی برای سلامتی انسان ضروری، ویتامین ها، گرمون ها، ماکرو و میکرو المنت ها موجودند. از روی معیارهای آذوقه انسان در تمام دنیا تخم موقع خاص دارد و به خصوص برای کودکان مواد ضروری می باشد. پس امروز ما را ضرور است که از این محصولات نسبتاً ارزان و به سلامتی ما منفعت آور استفاده برده آن را بیشتر استعمال نماییم. در این حالت ما می توانیم از حساب این ساحه زودرس امنیت آذوقه‌واری مملکت را تامین سازیم. тамошобинони азизу арҷманд дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. тансиҳату хонобод бошед.